бародароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва аз дарди дандон азият мекашанд, ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед ва аз номи канали ЮРИСТ ба онҳо муроҷиат кунед, ба худ тахфифҳо бигиред. Ба ҳама намуд дарди дандон онҳо муолиҷа мекунанд. Ҳамаи шуморо он бародарони тоҷик интизоранд. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали ЮРИСТ. Видеои нав ҷавоб ба саволое ки дар комментария ба мо пешкаш кардагӣ биден. Аввалин савола навистай Муҳиддин дар бораи истифодаи плакии замин дар мо як маълумот медодӣ бародари азиз. Дар бораи пардохти замин дар боби 4 моддаи 32 кодекси замин омадагие ки истифодаи замин дар ҷумҳурии Тоҷикистон пулакӣ мебошад. Пули замин ҳар сол дар шакли андози замин иҷорапулӣ дар муҳлати муқарраршуда гардонида мешавад. Яъне ки истифодаи замин дар ҷумҳурии Тоҷикистон пулакӣ мебошад дар моддаи 32 омадагие боби 4. Ва иҷа бо бармегардем ба мавзӯи Облавара. Яъне ки мо видео кардагӣ будем ки хизмати ҳарбӣ 1.5 сол мешавад. Баъзан нафаро дар оҷа гуфтанд ки та дурӯғ мегӯӣ, гапаи пеши худат мегӯӣ ё ки ягон чиз дига. Охи бародар, аммо гӯш кун сухани мара хушрӯ ки ман дар ҳамонҷа гуфтагим ҳамин лоиҳа аз тарафи вазорати адлия пешкаш шидагия. Яъне лоиҳа ки пешниҳод шид ба имзо расид, баъд қонун мебирояд. Бародар, та саводат кофӣ набоша, айби ман нест ко охи. ҳазору ҳамат шахсое ки мара дуруст мефаҳмед, суханои мара қабул медоред. Навистай дар эҷа Чечня дар бораи хӯрока арзон шид ё ки не мардум осон шид, гуфт кай видео меброрӣ. Насиб меброрем бародари азиз. Саид Сафаров нависад: салом алайкум бародар, то чанд солара хизмат мебаранд. Дар ҳамин бора оли бо як видеои алоҳида мекунем, баъд син солша гап мезанем амҷода. Ҳамакаса тиҷей нависад: салом акай Сормон, дар ҳамин саволи ман ҷавоб те. Одам мера ки оташ Афғонистон да хизмат кардагӣ боша, ба чаша хизмат мебаранд? Ҷавоб те. Қариб 50% ҳамин падарои мақсад ки син солшон. Мисол мавори падар не инам. Мисол син соли ман 24 сола. Айни ҳол 24 сола мешам. Мақсад мавори падари ёш не. Падарое ки син солшон 40-50 болай, 50% зиёди ҳаваё дар дигар давлатҳо хизмат кардагиянд. Не ки имрӯз мо фарзандои ҳаваё мора ба хизмати ҳарбӣ албатта ки мебаранд. Худованд ҳар як шуморо падар бигардона бародарон. Дона Баҳром нависад: салом, аз номи бачаҳои Қумсангир саломи маро бипазиред. Навори навро интизорем. Ва алайкум салом бародаро ҳама каса. Сироҷ нависад: Сорбон чанд солаен акай ё ки додар? Ма 1987. Соли таваллуди ма 1996. Шумо ака мешавед бародар. Муроҷон нависад: салом алайкум акай Сорбон, номери телефонтан навис, савол дорам. Саволтона метавонед дар Инстаграм пешниҳод бикунед ё ки дар поёни ҳамин видео. ҳозир як рақам мегӯм, дар ҳамун рақам шумо танҳо ба воситаи Вайбер метавонед. Хоҳиш мекунам ки занг назанед. Пешаи рақама гуфтан як гап мегӯм, узр бародаро, ман ҳамин рақама чанд видео да гуфтагим, ба дар комментариҳо нависанд ки мақсад мо занг мезанем, та мебардориву мегӯӣ ман кор даем, кор дорум. охи бародаро, ман дар кадом видеои ҳамин рақамҳоро гуфтагим, мегӯм ки занг назанед, то қада Вайбер бинависед. Шумо занг мезанед, мақсад ҳар як таитра ман 10 минут 20 минут қадта гап занам, манам 100 кор дорам. барои ҳамин хоҳиш мекунам занг назанед, Вайбер да бинависед бародаро. рақамҳои Вайбер 501 33 86 33. ишқи ҷонсуз нависад: облаваи баҳорӣ кай сар мешидаем? Меган ай 20 феврал сар мешавад. облаваи баҳорӣ 27 марда фармон мебирояд. Адам нависад: салом, дар Тоҷикистон меган паспорт ба симкартаҳо нав мешаванд. ҳамин гап ростай? албатта мо қайд кардем. видеои пешангинаи моро тамошо кунед, дар онҷа ҳамаша гуфтагем. Муродов нависад: салом ака, восе брен ҳулбука навор кунем, пешакӣ раҳмат. И бародар дар бораи проекти таърих гуфта будем, дар бораи ҳамон гуфтаистай. Насиб камтар ҳаво гармтар куна, баъдам видео мекунем, мегем ки мақсад мо куҷо сафар мекунему, таърихи куҷоро гап мезанем дар бораш. Шуҳраҷон нависад: салом алайкум, барои амнистия ягон хабар нашид? Амнистияи муҳоҷирои тоҷика дар назар дошта бошӣ, ҳоло ягон хабар нест. Усмон 2001 нависад: ака савол додам, саволомда ҷавоб надодӣ. Идрис нависад: акай Сорбон салом, мо 2 сол пеш ай банк $1000 кредит гирифтем.
5 моҳаша додем, мондагиша не, ба процентш не $1000 шида. Мо чӣ кор кунем ки пули мондагиша сипорем? Тамом, яъне $500 пешакира ҳама дака ответша жда доред. У банк олям, банк хуб дай бародар, ки шуморо суда надодай мақсад. вақте ки пардохт накардид тӯли чанд сол вай процент хӯрдан мегирад. албатта ки дар иҷа қонун ай тарафи коркунои банк мешавад. Шоҳ Раҳмонов нависад: салом алейкум ака. Савол: падарам беморӣ ва аз бин дорад. Додарам касал, фарзанди калони маям. Тӯли 5 сол шид зиндагиро худам пеш мебарам. Оё маро хизмат мебаранд ё ки не? Ҷавоб диҳем. ғарибӣ дар ҷонам задай. вақте ки агар биёӣ ҳамин ҳолатҳоро пешниҳод кунӣ ба воситаи ариза, ки мисол падарат наметавона кор кардаву касалай беморай, додаратам ҳамчунин ва пешбарандаи рӯзгор худати мумкин ки сардори оила ба қайд бигиранд. иҷа як бародари дига навистай: пешакӣ хоҳиш мекунам нома нахон ака. илтимос. салом алейкум акаи соргон. як савол: агар дар квартира зиндагӣ кунӣ, музика монӣ ё ки баланд гап зани, ҳамсоята халал расонӣ, баъд ҳамсоя жаловатса кунад, ҳамин ҳолатда чӣ ҷавобгарӣ дорад? хо дар Тоҷикистон бошӣ, хо дар Россия. узри зиёд ки қонунҳои Россияро ман қадар маълумот надорам. дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар кодекси ҳуқуқбайронкунии маъмурӣ омадагие ки мақсад халалдор кардан ба оромии шаҳрвандон аз соати 10 шаб, яъне 22:00 то соати 6 саҳара мумкин нест ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида мешавад, яъне ки ҷарима мекунанд. дар дигар ҳолатҳо мақсад аму гап мезанӣ, чӣ коре мекунӣ, намекунӣ, ки қонун иҷоза додагӣ аст. мисоли оддӣ ба шуморо меорем: усто хонаро ремонт мекунад. барои чӣ? дар рӯз мекунанд. ҳамаи усто дар рӯз мерава, ҳамаи корша мекунанд, ки овози чизе фораш мебурора мақсад. барое ки қонун баъди соати 10 шаб манъ кардагиад. я мусулман нависад: салом бародар, зан гири занат ҳомиладор шавад, ба хизмат баранд, баъди 10 моҳ зана таваллуд кунад, якум фарзандат бошад, чанд қабоз хизмат мекунӣ? Саволонда ба пуррагӣ ҷавоб деҳ. 2 сол хизмат мекунӣ бародар. вақте ки хизмат рафтӣ, ҳамсарат диюм кӯдакша таваллуд бикунад, диюм кӯдакат ки ба дунё омад, баъдан чанд қай хизмат кардагӣ бошӣ, военни билети год метиёна, ай хизмат ҷавобот метиён. Black Gold нависад: салом бародар, сози саломатиё хуб аст? Савол дорум, ҷавоб гардон дар видеои ин дафъа. ҳамин ягон чӣ ихтироъ кунӣ, масалан мошин ё техникаи дигар дар Тоҷикистон андоз ё дар ягон ҷо сум месупорӣ ё ба қайд мемонӣ ё не? Пешакӣ раҳмати калом. албатта вақте ки та ҳар як чизе ки фоида ба даст меорӣ, бояд налоги ӯро ба давлат бисупорӣ. Маҳмадалӣ нависад дар бораи ки мақсад фамилият зода боша, ба Федератсияи Россия рафта наметавонӣ. ин гап дурӯғай бародару, рафта мешава. боз дар бораи Облавара як чизи дигара хотиррасон карданем ки муовини вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон Абдуманон Холиқов дар суханронии худ қайд кард ки бояд хизмата якнимсола кунанд, яъне лоиҳаш пешниҳод шид ва бояд ҳатман Облавара ай Байн бибаранд. ҳамин чиза Абдуманон Холиқов муовини вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар суханронии худаш қайд кард бародаро. ҳай видеоро ҷамъбаст мекунем. боз ягон саволи дига боша, саволтонро метавонед дар комментария ё ки ба воситаи Viber ё ки дар Instagram ба мо пешкаш бикунед, ба саволҳои худон ҷавоб бигирем ва видеоҳои нав ба нави моро интизор бошед. Худоҳофиз ҳама каса.